бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 дар кафедраи физикаи ҳастаии факултети физикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон озмоишгоҳи замонавии таълимӣ бо номи физикаи микроолам ба истифода дода шуд. пеш аз оғози кушодашавии озмоишгоҳи физикаи микроолам, дастоварду комёбиҳо, ихтироот ва китобҳои илмию методии факултети физикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон ба намоиш гузошта шуд. ёдовар мешавем ки факултети физикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон дар баробари дигар ихтисосҳои он дорои аккредитатсияи байналмилалӣ буда дар он мутахассисони сатҳи баланд омода карда мешавад. маврид ба таъкид аст ки озмоишгоҳи мазкур бо мақсади омодасозии кадрҳои баландихтисос дар соҳаи фанҳои дақиқ баҳри амалишавии ҳадафҳои 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф пешбинӣ гардидааст. озмоишгоҳи физикаи микроолам муаррифгари донишгоҳи рақамии донишгоҳи миллии тоҷикистон буда дар ҳудуди мамлакат ягона ба ҳисоб рафта бо дастгоҳҳои таълимии сатҳи зарурӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо 10 корҳои озмоишӣ бо тамоми маводи зарурӣ омода буда худи озмоишгоҳ бо тахтаи электронӣ, воситаҳои айёнӣ ва мизу курсиҳои зарурӣ таъмин шудаанд. пас аз иҷрои ин корҳои озмоишӣ донишҷӯён оид ба рафтори зарраҳо дар микроолам маълумоти пурра гирифта боварии пурра ҳосил менамоянд ки қонунҳои физикаи микроолам дар ҳақиқат тафовути зиёд нисбат ба физикаи макроолам доранд. дар ин озмоишгоҳ донишҷӯёни ихтисосҳои факултети физика имконият доранд ки машғулиятҳои амалии худро гузаронанд. мақсад аз таъсиси чунин озмоишгоҳ пеш аз ҳама таҳқиқ намудани равияҳои нави илмӣ, равияҳои муосири илмӣ дар соҳаи физикаи микроолам ба шумор меравад. гузашта аз ин имрӯз дар факултет на танҳо ин озмоишгоҳ балки дигар сохторҳои таркибии факултет аз зумраи шӯрои диссертатсионӣ, аз зумраи толори шӯрои олимони факултет кушода шуданд ки ҳамаи онҳо баҳри шароити мусоид фароҳам овардан барои таҳқиқи илм ҳам аз ҷониби омӯзгорон ва ҳам аз ҷониби донишҷӯён ба шумор меравад. корҳои озмоишӣ бо дастурҳои таълимӣ ва китобҳои дарсӣ бо забони давлатӣ таъмин мебошанд ки аз ҷониби устодони кафедра омода шуданд. инчунин дар ин озмоишгоҳ донишҷӯёни дигар факултетҳои донишгоҳи миллии тоҷикистон аз ҷумла факултетҳои биология, химия, геология, тиббӣ ва археология имкони шиносоӣ пайдо намудан бо усулҳои замонавии ташхис ва таҳлили физикиро доранд. маврид ба таъкид аст ки шиносоии донишҷӯён бо корҳои амалӣ дар соҳаи физикаи микроолам, шиносоӣ бо моддаҳои радиоактивӣ ва кор бо онҳо иҷрои бевоситаи ин корҳо аз ҷониби онҳо талаботи зарурии имрӯзу фардо дар роҳи тарбияи олимону мутахассисони сатҳи зарурӣ мебошад. аз ин лиҳоз кушода шудани озмоишгоҳи физикаи микроолам қадами устуворест дар ҷодаи тарбияи ҷавонон дар роҳи истифода аз дастовардҳои илмҳои замонавӣ ва инноватсионӣ мебошад. омӯзишгоҳ номи омӯзишгоҳи физикаи микрооламро дорад, яъне сухан дар бораи корҳои озмоишӣ меравад ки барои аз худ намудани қонунҳои аҷоиби физикаи микроолам ки мутлақо аз қонунҳои физикаи макроолам фарқ мекунад ва дарки аҷоибӣ ва зебоии ин қонунҳо аз ҷониби донишҷӯён бахшида шудааст. барои он ки барои донишҷӯён ҳамин қонунҳое ки аз қонунҳои маъмулии физикӣ фарқи куллӣ доранд аз худкуниаш сабук шавад, барои ин ҳатман озмоишгоҳи таълимӣ зарур ҳастанд ки донишҷӯён худашон корҳои озмоиширо иҷро намоянд. аз озмоишгоҳи мазкур на танҳо донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон балки тамоми донишҷӯёни тоҷикистон метавонанд аз он ба таври васеъ истифода намоянд. ҳамчунин дар ин рӯз дар факултети физика толори шӯрои олимони факултет низ кушода шуд ки бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. дар оянда тамоми ҷаласаҳои шӯрои олимони факултет ва зерсохторҳои он, инчунин ҷаласаҳои шӯрои диссертатсионӣ ба факултет марбут буда дар ин толор баргузор мешаванд. нуралии сафомиддин, меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, ахбор.